салом ба ҳама дӯстони азиз. Хуб, чӣ мегӯед? Ду рӯз мешавад ки мо бо режими бум клуби чемпионати ҷаҳонро тамошо мекунем, дуруст? Лекин ин чӣ чемпионат аст? Бештар ба бозии дӯстона монанд аст, на ба мусобиқаи ҷаҳонии клубҳо. Шаби пеш мо бо ҳам якҷо бозии Ал-Аҳлӣ ва Интер Майамиро тамошо кардем. Бозии шабона вақте ки дигарон хоб буданд, мо бедор, мо дар эфир. Лекин бозӣ чӣ хел буд? Чӣ гӯем? Ҳеҷ ҳиссиёт, ҳеҷ муҳити ҷаҳонӣ. Гӯё дар Арабистони Саудӣ ё Лигаи МЛС ҳастем. Ҳаминтар бозӣ 0-0 ба поён расид. Дар тайми аввал Ал-Аҳлӣ беҳтар буд, дар тайми дуюм Интер Майами фаъол шуд ва метавонист гол занад, вале натавонистанд. Ал-Аҳлӣ бошад, низ пеналтиро натавонист. Боз дишаб дигар бозии гурӯҳӣ буд. Порту бар зидди Палмерас ва боз як мусовии дигар 0-0. Ҳаминтар дар ин гурӯҳ ҳама бо як хол ҳастанд. Аз як тараф ҷолиб интрига ҳаст, лекин аз ҷониби дигар бозиҳо то ҳол дили мухлисонро гирифтаанд. Лекин ҳозир мо дар бораи ин бозиҳои хоболуд гап намезанем. Мавзӯи асосии мо ду бозии шаби гузашта. Псж бар зидди Атлетико Мадрид бозии ҷиддӣ бо муҳтавои ҳақиқӣ ва бозии Бавария бар зидди Окланд Сити ки ба як шармандагии ҳақиқӣ табдил ёфт. Бавария нишон дод ки дар ин турнир ба рақибон раҳм намекунад ва агар шумо мехоҳед ки чунин бозиҳоро дар эфири зинда тамошо кунед, якҷо бо ман бо мухлисони дигар баҳс кунед, ханда кунед, фикроятонро гӯед, ба канали телеграми ман ворид шавед. Дар он ҷо сифат хуб аст, муҳит зинда аст ва футбол реалӣ. Ссилкаи телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. Акнун шумо дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тамошои бозиҳои ҷоми ҷаҳонии клубҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед, зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Чунин бозии шармандавор дар ҷоми ҷаҳонии клубҳо хеле кам дида мешавад. Бавария Венсан компании Окланд Ситиро бо ҳисоби 10-0 шикаст дод ва нишон дод ки ин ҷо барои ғалаба омадааст, на барои иштирок. Ҳанӯз дар дақиқаи шашум Кингсли Коман голи аввалро зад. Баъди ин гол ҳамлаҳои Бавария қад нашуданд. Коман қариб дар ҳар ҳамлаи хатарнок иштирок дошт. 2 гол зад ва як паси головар дод. Кори аъло кард. Саша Бои бо паси Коман голи худро зад. Майкл Олисе бозиро пурра зери назорат гирифт. Як гол зад, як пас дод ва мудом дар канори майдон фишор меовард. Дар охири нимаи аввал дуввумин голи худро зад. Бозӣ қариб тамом шуда буд. Дар нимаи дуюм дигар бозингарон дурахшиданд. Томас Мюллер бори дигар нишон дод ки чаро ӯро бузург меноманд. 2 пас ва 1 гол. Вале қаҳрамони асосӣ Ҷамал Мусиала шуд. Ӯ 3 гол зад, яъне хетрик. Пеналтиро ҳам ба осонӣ зад ва хуб бозӣ кард. Ӯ метавонад яке аз беҳтаринҳо дар ин мусобиқа шавад. 10-0 ин танҳо пирӯзӣ нест. Ин бузургтарин пирӯзӣ дар таърихи ҷоми ҷаҳонии клубҳост. Бавария пеш аз ин танҳо як бор бо ҳамин ҳисоб ғолиб шуда буд, соли 1983 бар Анортосис. ҳоло бошад ин натиҷа ба таърихи мусобиқа дохил шуд. Барои Венсан компани ин як дебюти беҳтарин дар арсаи байналмилалӣ шуд. Бале, рақиб хеле қавӣ набуд, вале тарзи бозии Бавария аъло буд. Фишори зиёд, ҳамлаҳои тез ва истифодаи хуби ҳар як имконият. ҳамаи бозингарони муҳим вақти хуби бозӣ гирифтанд ва ин барои мусобиқаи кӯтоҳ муҳим аст. Пас аз чунин ғалаба Бавария аллакай дар қатори дастаҳои асосии довталаб барои унвони қаҳрамон аст. Бале, ин танҳо бозии аввал буд ва рақиб осон буд, вале натиҷа гапи зиёде мегӯяд. Дар пеш Бенфика ва шояд Бока Хуниорс ҳастанд, вале ҳоло Бавария хеле хуб бозӣ мекунад. Дӯсто, чӣ гуфтан мумкин? Бавария ин корро кард. На танҳо ғалаба, балки чунин мағлубияти пурра ки рақамҳо дар табло ба зур ҷой шуданд. 10-0. ҳоло бошад мехоҳам на таъриф кунам, балки як саволи оддиро бидиҳам. Ин чӣ буд аслан? оя ин ҳамон ҷоми ҷаҳонии клубҳо аст ки фифа ҳамчун ҷашни футбол ба мо нишон додан мехост? Бале, ҷашн шуд, вале танҳо барои як даста. Дигарон барои пур кардани саҳна омаданд. Фақат то он ки кали машҳури фифа дар трибуна нишаста худро чунон нишон диҳад ки гӯё ҳамаи чиз таҳти назорати ӯст. Вале дар асл ин мусобиқа тамоман бемаънӣ ва нотамошобоб аст. ин чӣ маъно дошта? Ки ин бозиро интизор буд, ки то охир тамошо кард. Агар мухлиси Бавария набошад, ӯ ягон хеши бозингарони Окланд Сити. Дар бозиҳои дӯстона ҳам завқу мубориза бештар
мебинем. Агар бозӣ 3-0 ё 4-0 мешуд, шояд фаҳмидан мумкин буд, вале 10-0 дар мусобиқаи расмии фифа ин дигар тамоман масхара аст. Ба бовари эҳтироми Калон онҳо ба бозӣ раҳм накарданд. Намегуфтанд ки бас аст, балки рафтанро, гол заданро идома доданд ва аз болои ин мусобиқа бо рақамҳо ҳарф заданд. Ин трактористҳо ва пуштачиҳо як халта гол гирифтанд. Ин масхара нест, ин воқеият аст. Ин бозингарон нимкасбӣ ҳастанд. Шояд рӯзона кор мекунанд, шаб меоянд ба бозӣ. Аммо дар тарафи дигар Бавария ки як Томас Мюллераш нархаш аз ҳамаи ҳайати Окланд Сити зиёдтар аст. Хушбахтона рақамҳо дар табло ҷоӣ шуданд ба ташкилкунандагон эҳтиром ки омодаи ин ҳисоб буданд. Ва ҳоло расман мегӯем, ин бузургтарин пирӯзӣ дар таърихи ҷоми ҷаҳонии клубҳост ва мумкин аст ки бемаънотарин бозӣ дар ҳамин мавсим. Ёдоред чӣ мегуфтанд? Беҳтарин клубҳо аз тамоми ҷаҳон, сатҳи ҷаҳонӣ. Ҳамин шуд. Сатҳи ҷаҳонӣ як даста медавад, комбинатсия мекунад, гол мезанад. Дастаи дигар танҳо роҳ меравад ва интизори садои ҳуштаки довар аст. Аз куҷо шавқ ва лаззати футбол бигирем? Ҳозир шавқи як чизро дорам. Окланд Сити барои иштирокаш чӣ қадар пул мегирад? 1 миллион, 2 миллион. Ин пулҳо ба худи бозингарон мерасанд. Барои онҳо чунин маблағҳо метавонанд зиндагии касро дигар кунанд. Вале одатан ҳамааш меравад ба тарафи федератсия ва шахсони дигар. Ва охир як лаҳзаи хандаовар. Ман фикр мекунам як клуби испанӣ дирӯз шодиёна ҳар як голи Бавариро ҷашн мегирифт. Бо ҳар як дақиқа таби онҳо болидатар мешуд. Чаро? Чун шояд ҳоло онҳо 82 машҳурро ёд намекунанд. Ҳоло мегӯянд, ёддорӣ Бавария ба Окланд 10 гол зад. Агар касе фикр мекард ки ПСЖ барои чемпионати ҷаҳон омода нест, ҷавобаш дар ҳамин бозии аввал буд. 4-0 бар зидди Атлетико Мадрид ин нишон медиҳад ки дастаи Луис Энрике дар ҳолати аъло қарор дорад. Онҳо зидди дастаи бозӣ карданд ки одатан хеле сахт муҳофизат мекунад. Ҳисоб дар дақиқаи 19 кушода шуд. Фабиан Руис пас аз паси хуби Хвича Кварацхелия тӯбро ба дарвоза зад. ПСЖ дар тамоми майдон бартарӣ дошт, ҳам дар ҳамла, ҳам дар муҳофизат ва ҳам дар марказ. Голи дуюм дар охири қисми аввал омад. Витина пас аз боз як паси хуб аз Хвича тӯбро ба дарвоза зад. Атлетико намедонист чӣ кор кунад. Ба пеш барояд хатарнок, дар рақиб монад боз ҳам хатарнок. ПСЖ акнун танҳо ба бозингарони алоҳида такя намекунад. Ин як дастаи ҳамоҳанг ва қавӣ аст. Дар дақиқаи 57 Хулиан Алварес гол зад, аммо онро бекор карданд, чунки дар оғози ҳамла қоидавайронкунӣ буд. Ин ягона лаҳза буд ки Атлетико метавонист бозиро баргардонад. Аммо баъд Климан Лангле корти дуюми зард гирифт ва аз майдон хориж шуд. Пас аз он дастаи Париж бозӣ ва натиҷаро ба охир расонд. Мюллео дар дақиқаи 87 голи сеюмро зад. Сипас Ликин дар вақти изофӣ пеналти зад. Ҳамин тавр ҳисоб 4-0 шуд ва ПСЖ ҳатто маҷбур набуд ки тамоми қувваашро истифода барад. Ин шашумин ғалабаи пайдарпай онҳост. ғалабаҳои гузашта чунинанд: Интер 5-0, Рейм 3-0, Осер 3-1, Монпеле 4-1, Арсенал 2-1, Атлетико 4-0. Дар ин муддат онҳо ҳамаи ҷоми Фаронса ва ҳам Лигаи чемпионҳоро бурданд ва акнун онҳо мехоҳанд чемпиони ҷаҳон шаванд. 20 июн онҳо бо дастаи Ботафого бозӣ мекунанд. Агар чунин бозиашонро давом диҳанд, шанси дастаи бразилӣ кам аст. Командаи Симеони бори аввал дар таърих бо ҳисоби 4-0 аз як дастаи фаронсавӣ мағлуб шуд. Пештар фақат бо 2 гол мағлуб мешуданд. Дӯстони азиз, мо ҳам хеле якҷо бозии Атлетико ПСЖ-ро дар лайв тамошо кардем ва чӣ гуфтан мумкин аст? Дар бораи ПСЖ ҳамаи чиз равшан аст. Ҳозир онҳо шояд пурқувваттарин дастаи Аврупо бошанд. Ҳам дар ҳолати хуб ҳастанд, ҳам боварӣ доранд ба худ ва қариб ки ягон ҷои заиф надоранд. Аммо ёд мекунем ки ҳамин ду даста дар Лигаи чемпионҳо бозӣ карда буданд ва он вақт Атлетико бурд карда буд. Ҳоло чӣ шуд? Ростӣ ман нафаҳмидам. Ин ба ҳамон Атлетико монанд набуд. Онҳо бозӣ мекарданд мисли як дастаи заифе ки ба майдон баромадааст танҳо барои иштирок, на барои мубориза. Ҳамла нест, маркази майдон бенизом, муҳофизат бошад, тамоман ҳеҷ чиз. Ланге ки аллакай бозингари эътимоднок нест, аввал гол овард, баъд корти сурх гирифт. Яъне худаш дастаашро вайрон кард ва ҳамин ҳолат рамзи тамоми бозии Атлетико буд. Берӯҳ, бемубориза. Мо ҳама медонем ки Симеоне ҳамеша ба муҳофизат аҳамияти калон медиҳад. Атлетико ин як дастаи автобус ки ақиб меистад, сахт муҳофизат мекунад ва интизор мешавад. Аммо дишаб 4 гол аз ПСЖ хӯрданд. Чӣ гуна ин имконпазир шуд? Ҳис мекардӣ ки тамоми даста дар рухсатӣ аст. Касе намедонад ки ҷо бошаду ки чӣ кор мекунад. Росташро гӯям, ин чемпионати ҷаҳон байни клубҳо ба ман чандон маъқул нест. Мо аллакай чанд бозиро якҷо тамошо кардем. Дуруст ва бо он ки чӣ гуна мегузарад ва сатҳи бозӣ чӣ гуна аст, ба назар мерасад ки бисёр дастаҳо ягон тайёрӣ надоранд.
доранд. Гӯё баромадан танҳо барои ном, на барои ғалаба. Бозингарон қадам мезананд, мубориза намебаранд, таоман беҳавас. Бале, фифа пули хуб медиҳад, бозиҳои калон ташкил мешавад, аммо сифати футбол пас шудааст. Ба фикрам бисёри бозингарон то ҳол аз рухсати тобистона барнагаштанд. Ягон тайёрии ҷиддӣ нест. Шумо чӣ мегӯед дӯстон? ба ҳамин тамом боридаем ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.